ассалому алайкум бародару, салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародару, сӯз ҳастем, хуб ҳастем? Умедвор ҳастам ки ҳама каса сеҳату саломат ҳастем. Беҳтарин мошинҳоро аз сёмка кардагем ва барои шуморо ҳама рӯза пешкаш мегардонем. Бародару, касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, албатта ки дар канал обуна шавен, наворда яктаи лайка дареғ надорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Land Cruiser 300 бародару, LS 300 соли 2021 чормоҳагӣ шаyd мегӯем. Хоб ҳабли мотораш севуним, як тамошо кунем. Дар ин бозор як дона барои шумо рабо кӯшиш кардем ки сёмкаш кунем. Кам тарос дига тай навестай ҷуд панктарай. Сёмка мумкин безудтар биям. Бо клидоша фаромӯш кардем. Салон шуд дига сёмка кан намешавад. Нагай хафон тамошо кунем. Дар ин бозор як тай. Хелош мешид бародару, ак салон шамда гифтем, хам салон шамда биад базе баед, хай хелош нест акафсу. Нақш $120,000 мега. Номеро шамимоним занг занем, бу барои шуморо биштар маълумот метам. Номерош 93 чамуша. 93 936 88 82. Lexus RX 350 бародару, соли 2007. 8. Уҷа танировкаш чанд хай? Як сол уҷа танировка дошта. 2008 сол. Осига агда бародар бисёр ҳамин хоҳиш карди буд. Марамад нам барои шумо як камера хафо кор мекунад. Чӣ хеле бад масъала ҳамин кузов, мотор, ходовӣ чӣ хеле ше? Ходовӣ сода, нормально, машина удобная, комфортная машина. Эй, ягон ҷо шиш карги нести, наза ягон. Не, задаги ягон чи неста. Надорам. Пеши дарда винто даста, ҳамаша бизан. Худаш ҳам ҷан узаги омага? Ҳам Америка. О, ягон ҷо задаги неста. Электропакет. Салон сия, марамад салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунем. Абагреф лифт, мултирул. Автобан. Ковликам дорам. Сидению пеш хафо гарм кунам кор мекунам. Объем севним газ бензин за еврочор газ дорам. Чанд смака нархаш? 137 ҳам номерои пеш ҳамону мешаванд 137,000. ҳам номерои телефон ҳамону мешавад? 94 21 05 05. занг бизанин, якаву барои шуморо биштар маълумот мета. 137,000 мега. Филдер бародаро, соли 2008. Объем 1.6. Бензин ухане? Ҷатош чанд хайра? 9 моҳ. То моҳи май абдааст. Дароша уикака. Икам тарига дертар ома якам ҷун нашида ки бозор давдуранаш. ҳам хотир моҳика карги нест, не ки мошин тоза хушрӯ. Автомат. Ана салон тоза, электропакет. Танировкам карги будааст. Дар қафус. ира чанд суфт яка нақша? Бо муомила дорухане 70,000. Варианти алиши дорем фақат сум. Як мишаки як кам та тозаш мекард рӯ медрӯвади шоли. Шумеши. Номеро телефон тагумоне? 917 52 52 38 39. Хуб занг мезен якаву барои шуморо бештар маълумот метам мошин тоза. ҳам камбӣ надорам. Масъалаи кузов, ходовоиш задагӣ надорам. надорам.
BMW бавордаро хуб инакта ҳолати хубаш тамошо кунед 2002 солай объёми 1.8 қати гази бензина гази эратчуран дора ҳолати хубаш ҳозир ҳамаи ҷоша камера мекунем тамошо кунед ҳозир як салом шо мегирам дарош яххай намедонам мултирул дора коробкаш механика печка кондиционерш ҳам кор мекунад ҳолати хубшай чор табалоншам навай ӯзи як ай пешам мегирамаш тамошо кунед нарша чанд гуфти рака нарша 55000 мега бо муомилаам дора номро якара мемонам занг занин ҳаттон муомилаи хубам мекуна ҳаминҷа ҳастаян номро номро 1918 22 88 77 ҳай занг занин баъд хадавои падавои ҳамаш сӯза яка ҳай задагӣ надора ҳай бо худтон мебинед улача ҳорос дигар як чанд бавордаро опелои астраш пурсидагӣ буданд марамат дам барои шумо солуш 2009 уҷа танировкаша нав каге як сол дора чор табалони нав ана нам кузов авиен маълум ай ошил тоза хушувака ана салон шак мегирем салон шам як тамошо кунем салон тоза чӣ холо ҳама нав ҳозир як ай пешам мегирем як пешам тамошо кунем хуб электропакет дарош мултирул 161000 пробег дора коробкаш механик кондиционер печка кор мекунад як гишаш аё объёмаш бензини холия я чанд сум гуфтесака 65000 уш меган номрош ҳам мемонем занг бизанем бу барои шуморо бештар маълумот бетавад номерош шеф ҳам номро табгӯ номро телефон табгӯ монем 96 66 69 00 чанд та гуфти нақша хеле вариант ҳалиши дора фақат сума сум дар кураем хеле ягон проблема надоро хане масъалаи кузов мотор хадавоиш ҳам шардаиш каги Не, тараб жиликул дар. Жиликул. خب زنگ بزنیم یک برای شما را خیلی بیشتر معلومات میتونم. خیلی نبختم بین لاتی ماشینا. مرسدس سچکا باغلارو خوب اینکتا حالتی خوبش تماشا کنین 97 ساله объем 1.8 قطی بالونش نوای موتور شاموز یک کامera میکنیم تماشا کنین اونجا توش هم هسته بالونش هم نوای گاز بنزینه اوز یک سالون شام میگیرم تماشا کنید کاسوی دک خیلی معقول میشه عمر کم هست коробкаш механикай ҳолати соз чахай бухтуно мебинин оз ягай қафо мегиримаш даронаш объём ния лукам дора ман нақша чанд гуфти ра тағои нақша 40000 мега бо муомилаам дора номро як тағоиро меонам занг занин сасяни хуб шая хадавои падавои ҳамаш соза
Ham номро тама гӯ ака. 918 918 22 22 1948 1948. کاری نه ماشینی همکم چیکه Mayl نه tamam. همکم را Нархша гуфтем а таҳоӣ? Нархша гуфтем а? о 40 40 таҳо. او ارزون میشه Бо муомилаам дора. Дар электропакетан коробкаш автоматай. Печка кондиционер ҳамаш кор мекунад, старт-стоп ҳам дора. Чухолош навам. Ҳол ягай қафо мегирмаш.